дуруд мегӯем ба шумо тамошобиёни азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Нашри навбатии барномаи таҳлилии бозрасро аз ноҳияи Ёвон пешниҳоди шумо менамоем. имрӯз дар барнома моро намоянда аз милитсияи сайёҳӣ Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон, лейтенанти калони милитсия Дилшод Абдулҳақзода ҳамроҳӣ мекунанд. шумо низ бинандагони азиз моро тӯли барнома ҳамроҳ бошед. меравем. ҳамин тавр мо вориди ноҳияи Ёвон шудем ва аллакай аз даромадгоҳ вазъи нохуби баъзе қисматҳои шоҳроҳи ноҳияро, ки гарчанде яке аз роҳҳои муҳими стратегии ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад, ба мушоҳида гирифтем. ҳолати баъзе қидаҳои роҳ боиси мушкилоти ҳаракати нақлиёт бахусус дар мавсими боришот мегардад. бояд қайд намуд, ки Ёвон ҳамчун яке аз ноҳияҳои вилояти Хатлон дорои гуногунии бои биологиву геологӣ буда, дар ҳама фасли сол барои меҳмонону сайёҳон ҷазобиятҳои хоси худро дорад. пеш аз ҳама ноҳияи Ёвон ҳамчун ноҳияи аграриву саноатӣ шинохта шуда, аз ин ҷиҳат теъдоди зиёди заминҳои хоҷагидорӣ ва даҳҳо корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ иқтидори роҳандозӣ ва рушди сайёҳатҳои аграриву саноатиро дар ин ноҳияи начандон дур аз пойтахти мамлакат ба ғоят бузург мегардонад. ҳамин аст, ки дар омадан замон ба ноҳия мо заминҳои васеъ ва корхонаҳои саноатиро ба мушоҳида гирифтем. дар идомаи роҳи асосӣ ҷо ҷо мағозаю нуқтаҳои хизматрасонӣ, истгоҳҳо, қуттиҳои махсуси партоб ва ташнобҳои сайроҳӣ мавҷуданд, ки мусофирону сайёҳон метавонанд аз онҳо истифода намоянд. ҳамзамон Ёвон бо табиати зебо, таърихи бой ва иқтисодиёти рӯ ба рушд метавонад ба макони ҷолиби сайёҳӣ ва сармоягузорӣ табдил ёбад. минтақаҳои сайёҳии таърихӣ ва табиии ноҳияи Ёвон ба монанди Ғарабқалъа, Чанорҳо, Обишифо, Чилбибиён, мавзеъҳои Мирзоӣ, Каҳдарав, Чоргулқалъа, Тамошотепа, Кони Намак, Тавоқдара, мазори Хоҷа Абдоли Валӣ, Кӯли Моҳиён ва чанде дигар, ҳарчанде ба таври шоиста дар сатҳи ҷумҳуриявӣ муаррифӣ нашуда бошанд, ҳам имкониятҳои беҳамтоиро барои ҷалби сайёҳон фароҳам меоранд. ноҳияи Ёвон ки ноҳияи аграрии саноатӣ мебошад, сайёҳони дохилию хориҷӣ мунтазам аз ноҳияи мо омада дидан менамоянд, ки дар соли 2024 сайёҳони хориҷии мо 50 нафарро дар бар мегирад ва сайёҳони дохилӣ бошад 200 нафарро. барои хориҷиён, барои сайёҳон тамоми шароитҳо муҳайё карда шудааст. аз қабили дар ноҳия 6 меҳмонхона, 6 та тарабхона, 4 та чойхонаи замонавӣ, 27 та банкоматҳо қарор доранд, ки сайёҳон бемамоният аз онҳо истифода мебаранд. ҳамзамон бояд қайд намоям, ки сайёҳон бештар аз корхонаҳои саноатии азиме, ки дар ноҳияи мо қарор доранд, аз қабили Моир Симент, Хуаксин, Ғайюр Симент ва дигар корхонаҳои калони саноатӣ омада дидан менамоянд. аз ҷиҳати сайёҳати аграрӣ аксарияти заминҳои мо бо кишти пахта, ғалладонагиҳо, картошка, гармхонаҳо аз ин ҷиҳат дар сатҳи баланд қарор дорад. бо вуҷуди ганҷинаҳои бои таърихӣ, табиӣ, фарҳангӣ ва истеҳсолӣ, ноҳияи Ёвон то ҳол ба сатҳи баланди қабули сайёҳон ва хизматрасонии муосир нарасидааст. камбудиҳои ҷиддӣ махсусан дар бахши инфраструктур ва таблиғи маконҳои сайёҳӣ боиси он шудааст, ки имкониятҳои васеъи табиии сайёҳии ноҳия пурра истифода нашаванд. бо дар назардошти аҳамияти рушди соҳа, стратегияи рушди сайёҳӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 роҳнамоист, ки метавонад ба ҳалли ин мушкилот мусоидат кунад. илова бар ин, истифодаи технологияҳои рақамӣ ва таблиғи фаъоли маконҳои сайёҳӣ тавассути сомонаи расмии ноҳия ва шабакаҳои иҷтимоӣ низ бояд пурзур гардад.
дар замони муосир маҳз таблиғи рақамӣ ва ҳузури муассир дар шабакаҳои иҷтимоӣ метавонад нақши ҳалкунанда дар муаррифии ноҳия ҳамчун макони ҷолиби сайёҳӣ дошта бошад. дар робита ба ин, истифодаи сомонаи расмии ноҳия ва саҳифаҳои иҷтимоии он бояд самаранок ба роҳ монда шавад. ҳарчанд саҳифаи расмии ноҳияи Ёвон дар сомонаи иҷтимоии Facebook хеле фаъол аст ва ҳамрӯза то 10 хабару мақолаҳо нашр мешаванд, вале сомонаи расмии ноҳия аз ин хеле қафо мондааст. тавре ба ҳолати 12 феврали соли 2025 дида мешавад, гарчанде маълумоти умумӣ дар бораи ноҳия мавҷуд бошад ҳам, дар харитаи сомона ҳеҷ бахше барои сайёҳӣ пешбинӣ нашудааст, ки ин боиси коҳиши таваҷҷӯҳ ба ноҳияи Ёвон ҳамчун минтақаи иқтидорманди сайёҳӣ мегардад. ҳамзамон хабарҳои марбут ба соҳаи сайёҳӣ ва ё умумӣ дар сомона хеле кам нашр мешаванд ва то ҳол аз 26 декабри соли 2024 ягон навсозӣ сурат нагирифтааст. зиёда аз ин, дар бахши раиси ноҳияи сомона ҳанӯз маълумоти собиқ раиси ноҳияи Ёвон мавҷуд аст, ки нишон медиҳад сомона муддати тӯлонӣ бетағйир мондааст. با مقصد ترغیب تشویق دستاورد و پیشروی‌های ناحیه یوان صفحه فیسبوکی فعالیت می‌کند که همه روزه تا 10 مواد مقاله‌ها از دستاورد و پیشروی‌ها از لحاظ اقتصادی و اجتماعی، آبادانی و سازندگی انتشار کرده می شود. لازم به ذکر خاص است که در برابر انتشار نمودن مواد و مقاله های ذکر شده، این چنین رولیک های ترغیباتی و دیگر معلومات هایی که وابسته به سمت سیاحی ناحیه می باشد انتشار و انعکاس کرده می شود. با در نظر داشت بعضی عمل های تکنیکی امروز سامانه فیسبوکی، صفحه فیسبوکی ناحیه فعال است، ولی در نظر داشته است که بعضی مشکل است امروز برطرف کرده می شود. امید است که در امروز یا فردا همون سامانه رسمی مقامات اجرایی کننده ناحیه نیست فعالیتی را پرزور می نماید. جایزه ذکر خاص است که در عصری که امروز ما زندگی داریم پیش از همه اصل علم و ترقیات و تکنیک می باشد. یعنی دلخواه سیاحی که می خواهد به این یا اون موضع کشورهای عالم سفر نماید، پیش از همه شناسایی پیدا میکنند از وضع منطقه و جایهای تماشاباب سیاحی همان کشور و بنابر همین مقامات اجرایی حکومت ولایت ناحیه تصمیم گرفته است و الحال یک قطار کارها نیز به ثمر رسانده است که در روزهای نزدیکترین یک رولیک های بسیار هم زیبا کرده در سامانه مخصوص سیاحی ناحیه آن آماده کرده پیشنهاد می‌نماید. طوری که در پیام اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان سال 2025 همچون سال رشد اقتصادی رقمی و اینوواسیون اعلام گردید و در همین زمینه درست است که ما یک سامانه نو را با CW سیاحی یوان تشکیل نموده فعالیت آن را باز هم جانب نماییم. дар идома мо ҳамроҳ бо намоянда аз милисияи сайёҳӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ва масъули бахши сайёҳии ноҳия ба бозори марказии ноҳияи Ёвон омадем. бо масоҳати қариб 3 гектар бозори марказии ноҳияи Ёвон яке аз нуқтаҳои муҳими тиҷоратӣ ва иҷтимоии ноҳия ба шумор меравад ва ҳамзамон мисли бисёре аз бозорҳои шаҳру навоҳии мамлакат ин нуқтаи асосии танбашавии нақлиёт низ ҳаст. тавре аз мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия хабар доданд, ҷиҳати то андозаи коҳиш додани танбашавӣ дар маркази шаҳрак, бозори марказии ноҳия бояд дар ояндаи наздик ба мавзеи даромадгоҳи шаҳраки Ёвон кӯчад. дохили бозори марказии ноҳия нисбатан тоза, вале ҳамоно баъзан савдои сарироҳӣ ба мушоҳида мерасид. дар бозор мо аз якчанд дуконҳои мавҷудаи ҳунармандон дидан кардем, ки маҳсулоти анъанавии тоҷикона ба монанди гаҳвораҳои нақшин, гулдузӣ, куртаю тохиҳои миллӣ ва маҳсулоти оҳангариро ба фурӯш мегузоранд. инҷо на танҳо харидори маҳаллӣ, балки сайёҳони дохиливу хориҷӣ низ метавонанд бо ҳунари волои устоҳои маҳаллӣ шинос шаванд, вале бо вуҷуди ҷолибияти бозор ва ҳунарҳои дастӣ ба фурӯш гузошташуда баъзе дуконҳо ба таъмир ниёз доранд.
کمی دورتر از بازار مرکزی مجموعه مهرآور جایگیر است که دارای آشخانه، طربخانه، مهمانخانه، حمام و مغازه میباشد. این مجموعه امکان دارد در یک وقت تا به 300 نفر خدمت رساند و با امکانات‌های گوناگون خدمت رسانی میتواند برای مهمانان و سیاحان مکانی مناسب برای استراحت و خوراکخوری گردد. درآمدگاه طربخانه با سنگ‌های آرایشی و فواره‌های زیبا آرا داده شده مجموعه از 2 آشیانه عبارت میباشد. داخل آن نیز با معماری خاصه و عنصرهای ملی و معاصر بنیاد یافته به مهمانان فضای گرم و دلپسند فراهم می‌آورد. سپس ما از مهمانخانه مجموعه نیز دیدن کردیم. با وجود داشتن محیط آرام، شرایط قبول مهمانان در آن نچندان قانع کننده بوده به تکمیل نیاز دارد. عین حال مهمانخانه میتواند با 9 حجره همگی تا 18 نفر مهمان را قبول نماید. برای بهتر نمودن سطح خدمت رسانی خوب میبود شماره حجره ها و صفت تجهیزات در مهمانخانه بهتر کرده شود. امید است با بهترسازی شرایط این مجموعه میتواند به یک مکان جالب برای سیاحان و مهمانان ناحیه تبدیل یابد. همگی در حدود ناحیه یاوان طبق معلومات‌ها 6 مهمانخانه موجود است و از این رو در ادامه رید مشترک همراه نماینده از مجلس سیاحی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان و مسئول بخش سیاحی ناحیه ما از مهمانخانه دیگر یاوان نیز دیدن کردیم. مهمانخانه معروف برای چندین سال است که فعالیت دارد و با محیط آرام و شرایط مساعد زیستش در ناحیه معروف است. در اینجا برای مهمانان حجره‌های براحت با تجهیزات ضروری استراحت و خدمت رسانی آشخانه پیشنهاد می شود. باید گفت که مهمانخانه عین زمان در یک وقت تا 30 نفر مهمان را قبول می کند و پس از تعمیر 5 حجره دیگر امکانی در یک وقت تا به 40 نفر مهمان خدمت رساندن را پیدا می کند. این اقدام نه تنها به بهترسازی خدمت رسانی بلکه به فراهمسازی جایهای نوین کاری نیز مساعدت می نماید. با وجود این برای مطابق سازی مهمانخانه به طلبات سیاحی معاصر تکمیل اینفراساختور و بهترسازی سطح خدمت رسانی هنوز هم ضرور است. جهت استقبال شایسته 35 سالگی استقلال دولتی در مرکز ناحیه بنیاد مهمانخانه نو با نام مهمانخانه یاوان نیز در حال انجامیابی است. انشاءات نو که با معماری معاصر و سطح بلند خدمت رسانی بنیاد می شود می تواند به افزایش جلب سیاحان و مهمانان وطنی و خارجی مساعدت کند. در دایره تجلیل جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه یاوان 561 انشاءات نو به نقشه گرفته شده است و عین زمان از این مقدار 227 عدد انشاءات بنیاد گردیده کارهای ساختمانی در دیگر انشاءات‌ها با مرام ادامه دارند. با وجود پیشروی‌های نظررس مشکلات موجوده اینفراساختور در مکان‌های سیاحی از روی نقشه تجلیل جشن 35 سالگی استقلال دولتی نیز هنوز حل و فصل نشدند. بسیاری از موضوعهای جالب سیاحی به مرکزهای خدمت رسانی مهمانان و سیاحان راه‌های معاصر و خدمت رسانی علاوه‌ای احتیاج دارند. اگر در آینده به این مسئله توجه بیشتر داده شود امکانات‌های سیاحی ناحیه به طور نظررس وسیع خواهند شد. یکی از موضوعهای فرهنگی و فراغتی برای مهمانان و سیاحان و خود ساکنان این البته باغ و گلگشت‌ها میباشد. در ناحیه یاوان 3 باغ فرهنگی فراغتی موجود است که ما از 2 باغش دیدن کردیم. با باغ مرکزی فرهنگی فراغتی ناحیه یاوان ما وقتی اومدیم که آن پر از فراغت کنندگان بود. باغ مذکور دارای نمای زیبای و تازه با کرسی‌های سریراهی و قوطی‌های پرتاب، اتراکسیون‌های گوناگون دقت جلب کننده و نقطه‌های خوراک تیز تیار میباشد. در باغ کارهای سرسبز و خرمگردانی و آمادگی به جشن بین‌المللی نوروز ادامه دارند. ضمن رید مشترک در باغ مرکزی فرهنگی فراغتی ناحیه یک قطار کمبودی‌های جای داشته آشکار گردید. از جمله شاهد بعضی از اتراکسیون‌های کارناشایان و خوابیده، گوشه کنار باغ پرتابی غرم شده، نامگذاری نادرست و این لوحه عجایب شدیم. زیرا در لوحه مذکور هرچند این واسطه‌های حرکت داخل باغ ممنوع اعلان شده باشند هم محض آنها از جمله خدمت رسانی اساسی و دیگری باغ برای کودکان نورسان هستند. بر زمین این حدود باغ مذکور نشاندان وسیع نماید هم طور معلوم می‌گردد زمین خالی پهلوی چپ و زمین پرنقلیات پهلوی راست هم تابع باغ مذکور هستند. علاوه بر این در باغ به املا و زبان تاجیکی باید اهمیت داد تا نام‌های چون چایخانه پارک و شاورما را بی‌رحمش که برای سیاحکاران چون راه جلب مزاجان استفاده می‌شود پیدا نگردند.
агар ин масъала бо назардошти қонунгузории забони давлатӣ танзим гардад, симои фарҳангии ноҳия ҳифз шуда, эҳтиром ба забони тоҷикӣ бештар эҳсос хоҳад шуд. яке аз боғҳои дигари нисбатан наздик ба бинои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия ин боғи ғалаба мебошад, ки яке аз ҷойҳои фароғативу муҳими ноҳия ба шумор меравад ва он асосан бо пайкараҳои рамзии шаҳидони ҷанги бузурги ватанӣ фарқкунанда аст. ин ҷо барои истироҳати сокинон ва меҳмонон оромии хос ҳукмфармост ва ҳарчанд дар назари аввал тозаю озода намояд, бо вуҷуди будани қоттиҳои партоб ҳамоно гӯшаи ғарами партоби зиёдеро дидан мумкин аст. дар замини кушоди рӯбарӯи боғ, ки дар байнаш пайкараи қаҳрамони Тоҷикистон шоири халқии Мирзо Турсунзода ҷойгир шудааст, ҳамин аҳволро мушоҳида намудем. бо вуҷуди эълон гардидани соли 2025 дар ноҳияи Ёвон соли маърифати экологӣ ва насб гардидани теъдоди зиёди қоттиҳои партоб дар ҳудуди маркази шаҳрак, то ҳол масъалаи тозагӣ пурра ҳалли худро наёфтааст ва чунин ҳолат аҳён дар кӯчаву роҳравҳо ва дохили ҷӯйбори шафати роҳҳо ба назар мерасад. бештар намудани ташкили аксияҳои тозагӣ, насби қоттиҳои махсуси партоб ва муҳимтар аз ҳама ҷонокнамоии корҳои фаҳмондадиҳиву ҷорӣ намудани чораҳои ҳавасмандгардонӣ барои риояи тозагӣ метавонад ба беҳтар шудани вазъи муҳити атроф ва баландгардидани маърифати экологии шаҳрвандон мусоидат намояд. ҳамчунин бо ҷалби соҳибкорон барои нигаҳдории боғ ва ташкил намудани макони иловагии хизматрасонии фароғатӣ, боғҳои ҳудуди ноҳия метавонанд ба макони ҷолибтар барои сокинону меҳмонон табдил ёбанд. дар соли 2025 тибқи нақша чорабинои ҳукумати ҷумҳурӣ, ҳукумати вилояти Хатлон, мақомоти иҷрои ҳукумати ноҳияи Ёвон 28 000 ниҳолҳои ҳамешасабз, ороишӣ ва мевадиҳанда тасдиқ шуда буд. то имрӯз маъракаи ниҳолшонӣ 100% иҷро шудагиаст. гулу гулбута то давраи моҳи сентябр мерава маъракаи гулу гулбута шинонӣ ба ҳам хотир то имрӯз 60% шудагиаст. зиёда аз 6 километр роҳҳо пурра тоза карда шуд аз партовҳо, аз салафанҳои полиэтиленӣ. дар ҳамо ҷои тоза кардаша ниҳолҳову гулу гулбутаҳо шонда шудагиаст. дар маркази ноҳияи Ёвон ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе бо дастгирии мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии ноҳия, бахши ҳифзи муҳити зист, корхонаҳои ҷамъияти шаҳраки ноҳия ҳар ҳафта маъракаи ниҳолшинонӣ рафта истодааст. дар ҳамаи муассисаҳои то мактабӣ, коллеҷҳо, кӯчаву маҳаллаҳои ҳудуди шаҳраки Ёвон бо мардум вохӯрӣ гузаронида, суҳбат гузаронида, боиди тозаву озода нигоҳ доштани ҳудуди шаҳраки ноҳияи Ёвон то ҷашни 35-солагӣ корҳои ободонӣ аз ҷумла тоза кардани шоҳроҳу, тоза кардани пеши иншоотову пеши хонаҳои истиқоматӣ рафта истодааст. бахши ҳифзи муҳити зист ҳамарӯза бо шуъбаи хоҷагии манзилии коммуналӣ ҳаррӯза корҳоро фаҳмондадиҳӣ ба мардум то партовҳои худро дар ҷойҳои муайян партоянд, на ин ки дар ҷойҳои номуайян ба мардум ҳаррӯза фаҳмонда дода истодаем. ҳоло ки ҳаст камбудиё дар ноҳия дар ҷое ки партофтагиан ҷои номуайян мардум партофта истодааст, мегӯем камбудиё бартараф карда мешавад. тавре аз мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон иттилоъ дода шуд, бо супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон ояндаи наздик дар ҳудуди замини холимондаи назди боғи Ғалаба ва хонаҳои истиқоматии рӯбарӯи бинои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия, ки ба ҷои дигар кӯчонда мешаванд, боғи фарҳангӣ фароғатии парчам ва нишони миллӣ бунёд мегардад. бо ба истифода додани боғи нави парчам ва нишони миллӣ, шумораи маконҳои ҷолиб ва мавзеъҳои сайёҳии ноҳияи Ёвон боз ҳам бештар хоҳад шуд.
ҳар як сайёҳ ё меҳмоне ки ба ноҳияи Ёвон ташриф меорад, на танҳо аз манзараҳои зебо ва корхонаҳои саноатиаш, балки аз устурхонаи ноҳия ки ганҷинаи таъриху фарҳанги маҳал аст, дидан кардан мехоҳад. Устурхона бо нигораҳои нодир ва маълумоти арзишманд ки таърихи ноҳияи Ёвонро бозгӯ мекунад, метавонад меҳмононро ба ҷаҳони гузашта бурда, онҳоро бо таъриху фарҳанг, санъату анъанаҳои мардуми ин сарзамин шинос намояд. Остурхонаи ноҳияи Ёвон ки айни ҳол муваққатан дар бинои кохи фарҳанги ноҳия ҷойгир аст, дорои 170 нигора буда, ҳамарӯза мардум ва сайёҳон барои тамошо ва шиносоӣ бо таъриху фарҳанги минтақа ба он ташриф меоранд. бо вуҷуди фазои маҳдуд остурхона тавонистааст гӯшаҳои гуногуни таърихӣ, фарҳангӣ ва этнографиро фаро гирад ки ҳар кадоме бо гузаштаи пурғановати ноҳияи Ёвон ишора мекунанд. яке аз ёдгориҳои муҳими таърихии ноҳия ки арзиши бузурги бостоншиносӣ ва сайёҳӣ дорад, ғаралқалъа мебошад. ин ёдгорӣ ба асрҳои 5 ҳафти пеш аз милод ва дар баъзе манбаъҳои дигар 2-3 пеш аз милод мансуб буда, шаҳодати равшани таърихи қадимаи ин минтақа мебошад, гарчанде ки ғаралқалъа метавонад ба як макони ҷолиби сайёҳӣ табдил ёбад. то ҳол таҳқиқоти амиқу пурраи бостоншиносон дар ин мавзеъ анҷом дода нашудааст. бо дар назардошти солтосол афзоиш ёфтани таваҷҷӯҳи сайёҳон ба таъриху мероси миллӣ, зарур аст ки барои боз ҳам ғанӣ гардонидани остурхона ва пурра анҷом додани таҳқиқоти бостоншиносӣ дар ғаралқалъа тадбирҳои ҷиддӣ аз тарафи Вазорати фарҳанги ҷумҳурӣ, Академияи миллии илмҳо, Остурхонаи миллӣ ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон андешида шаванд. ин иқдом на танҳо ба муаррифии ноҳияи Ёвон ҳамчун як макони дорои таърихи бой, балки ба рушди сайёҳии таърихӣ дар сатҳи ҷумҳуриявӣ низ такони ҷиддӣ бахшида, ба рушди бахши сайёҳии кишвар, афзоиши шумораи меҳмонони хориҷӣ ва ҳифзу эҳёи арзишҳои миллӣ мусоидат менамояд. дар ноҳияи Ёвон осорхонаи кишваршиносии ноҳиявӣ фаъолият мекунад ки соли 1993 таъсис ёфта, шурӯъ аз фаъолияти худаш барои ҷамъ намудани нигораҳои таърихӣ, барои ҷалби худи сокинони ноҳия ба осорхона хизматҳои назаррас кардааст. чуноне ки имрӯз мо шоҳид ҳастем, осорхонаи кишваршиносии ноҳия дар бинои кохи фарҳанг муваққатан фаъолият мекунад ва дар назар аст ки бо таъмиру аз навсозии бинои собиқ бинои Амонатбанк, осорхона аз бинои кохи фарҳанг ба бинои осорхона куч мебандад. ноҳияи Ёвон ки ҳамчун ноҳияи саноати аграрӣ дар ҷумҳурӣ муаррифӣ шудааст, теъдоди зиёди корхонаҳое ки муштарак бо давлатҳои хориҷа инҷо бунёд ёфтагӣ ҳастанд, аз ҳисоби теъдоди кормандоне ки дар ҳамин корхонаҳои саноатӣ фаъолият мекунанд, худи аз ҷумҳурии мардумии Чин, аз ҷумҳурии Беларусия ва аз дигар ҷумҳурие ки корхонаҳои муштарак фаъолияти ҳамкорӣ доранд. албатта аз ин корхонаҳо хориҷиён омада аз ҳолати осорхона, яъне ки аз нигораҳои мо дидан мекунанд ва аз таърихи бозёфтҳои ҳар як нигора кормандони мо ба онҳо маълумот медиҳанд. дар ноҳияи Ёвон ҳарчанд чойхонаҳои зиёде фаъолият мекунанд, аммо на ҳамаи онҳо бо нақшу нигор ва анъанаҳои миллии чойхонадории тоҷикона мутобиқ ҳастанд. Фараҳбахш яке аз намунаи чойхонаҳоест ки бо муҳити орому унсурҳои меъмории миллӣ, кандакорӣ дар чӯбу сутунҳо меҳмонро ба худ ҷалб мекунад. дар ҳавлии чойхона низ катҳои алоҳидаи нақшини кандакоришуда гузошта шудааст ки барои қабули сокинону меҳмонон дар фасли гармо имкон медиҳад. ноҳияи Ёвон дорои потенсиали бузурги иқтисодӣ, сайёҳӣ, саноатӣ, таърихӣ ва фарҳангӣ мебошад.
вале барои инкишофи самароноки он бояд ба таҳкими инфрасохтур, беҳсозии роҳҳо, муаррифии дурусти мавзеъҳои таърихӣ ва ҳифзи ҳунарҳои мардумӣ диққати бештар дода шавад. зеро танҳо бо ҳамин роҳ ноҳияи Ёвон метавонад дар ояндаи наздик ба яке аз марказҳои муҳими сайёҳии саноатӣ, аграрӣ, экологӣ, кӯҳиву кӯҳнавардӣ, зиёратӣ ва таърихӣ табдил ёбад. ин талабот дар шароите ки соли 2025 соли рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон гардидааст, боз ҳам муҳимтар мегардад. ҳарчанд дастоварду пешравиҳои 10 солаи охири ноҳияи Ёвон хеле чашмрас бошанд ҳам, чуноне ба мушоҳида расид, баъзе аз норасоиҳо ва бемасъулиятии баъзе аз сохторҳои дахлдори соҳа ҳамон боқӣ мондааст. умедворем ки масъулони дахлдори соҳа баҳри дар амал татбиқ намудани стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъсис додани гурӯҳи кории ҷумҳуриявӣ барои рушди сайёҳӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва ташкилу назорати корҳои ободониву кабулизоркунӣ дар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, инчунин боз ҳам ободу зебогардонӣ, боло бурдани сатҳи хизматрасонӣ ва муҳайёсозии шароити қабули арзандаи сайёҳон чораҳои мушаххас андешида ноҳияи Ёвонро дар беҳтарин тарҳу шакли дилфиреби замонавию муосир ба ҷаҳониён муаррифӣ хоҳанд кард. биёндагони азиз, дар ҳамин ҷо нашри навбатӣ барномаи таҳлилии бозрас аз ноҳияи Ёвон ба поён мерасад. ёдовар мешавем ки мақсад аз таҳияи барнома на танқид, балки бедорнамоии ҳисси масъулияти масъулони сохторҳои дахлдори соҳа ҷиҳати татбиқи амалии стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 мебошад. бо умеди саломатию сарбаландӣ ва саодатмандии шумо то барномаҳои оянда ҳамеша тарафдори ободониву созандагиҳо бошед.